Бардори азиз, нарх навои витрина раҳмият наметиҳем ҳозир, барое ки нарх навои витрина ҳозир алка қимат, нархи пешнаш қимат не, нархи пешнаш мондагиай. Ва ҳозир бошад, нарх навои телефонҳоро иваз кардем ҳозир бегаи рӯзда, ва худо хоҳад, ҳозир нарх навои нава шумо якҷо фаҳмида метавонед. Мисол, медроен дирем Телеграм, ина ҳозир ман телефони худам қати нишонтон метиҳам. Ина Телеграм медроен, так, медроен ҷои поисонда, Телеграмда ҷои поисонда менависен Реал фон, ина Реал, Реал нависен, худаш Реал фон якум мебарад, ята Реал, аввал мебарад, ята Реал фон. Таб Реал фона мезанед да болош. Ина, бардори азиз, инҷа нигоҳ кунед, қисмати болош нархнома нависондагай. Ин закрепить шудагай, нархномаро дар болош зер мекунед, прайси ҳамаи телефонҳо, нархҳои ҳамаи телефонҳо мебарад шумода. Ва ина бошад Redmi, нигоҳ кунед, бардори азиз. Redmi уже алкай буромад. Нархи телефон примерно инҷа буд, ини телефон 9990, 9490 буд, инҷа уже дар Telegram бошад 8500 рубл. Мисол, 1000 рубл арзон, 500 рубл арзонтар, 1000 рубл арзонтар мешавад. Баъзе телефон 1500 рубл арзон дар Telegram. Мисол, бародаре ки через Телеграм занг мезананд ва худшон медонанд, ки уже дар куҷо арзонтарай. Мисол, ба ин хотир, бародаро, мо через Телеграм чӣ хабари наве ки якум мода мешавад, дар Телеграм мепартоем. Ба ин хотир дуромада обуна шуда монед дар Телеграм канали мо. Ва ина нигоҳ кунед, Redmi A2 Plus 5990 рубл. Ин хе телефонча Redmi A2 Plus, Redmi A3 ҳастан, бародари, цвети кабуд, цвети сиёҳ, цвети сабз ва 128 64 тага дорад, ва нархи иш бошад дар магазини мо 6990 рубл, 8500 рубл. Ина чӣ қадр дар Телеграм. Ва иҷа бу, бародари, Redmi 12 гуфтум тона, Redmi 12 мисол 8500 рубл, 10500 рубл. Redmi 12 нигоҳ кунед, бародари азиз, 12990 рубл. Дар Telegram нархи иваз кардем, уже 12490 рубл, яъне ки 500 рубл арзон кардем. Ва ин цветои кабуташ аст, цвети сиёҳш аст, цвети силвериш аст. Ина, бародари азиз, 14490 рубл, 256 тагаш. Ва Note 12 ҳастан инҷа, бо Redmi 13S ҳастай. Redmi 13S, бародари азиз, чӣ қадр дидесен, 11990 рубл, ва дар инҷа бошад, дар магазин бошад, нархи телефон 12500 рубл. Ин нархи пешнаш, яъне ки 500 рубл ирам арзон шунид. Ва Redmi 256 гаш 14490 рубл буд, ва нархи Телеграм қати мисол нархи иваз кардем, уже 13990 рубл. Барои харидорӣ кардан метавонед ки рақамҳое ки дар рӯи экран дидесем муроҷиат кунед. Албатта, ҳатман ая касе шуморо ҷавоб медиҳад. Дар Телеграм обуна шудан ёдтон набурад. Реалфон Москва ҳама вақт ба фоидаи шумо ва телефонҳои оригинал ба фурӯш аст. Хоб, и телефони хидмат и фурӯши нест. Ва ҷа Redmi Note 12 ҳаст, 14500 рубл, ҳоли ҳаму нархи дастрас барои ҳамара. Note 13 омадагай, бародари азиз, Redmi Note 13, Note 13 Pro, Note 13 Pro Plus, ҳар се телефоне ки нав баромад, ҳар сеш дар наличии ҳаст. Ва нархи телефонҳо бошад дар магазини мо: Note 13 17990 рубл, Note 13 8 ба 126 18500 рубл, Note 13 8 ба 256 19990 рубл, Note 13 Pro 25500 ва 512 гигабайташ 29490 рубл, Note 13 Pro Plus бошад 36000 рубл ва Note 13 Pro 512 гигабайташ 40000 рубл будааст. И нархнома, нархномаи телефонҳои Redmi буд. Ва дигар моделҳоам дар инҷа ҳаст: Poco ҳаст, Realme ҳаст, Honor ҳаст, Tecno Spark ҳаст, Infinix ҳаст, бо боло дар якумда Samsung. Хоб, бародари, нархи навои ҳамаи телефонҳоро мисол дар Telegram мепартоем. Чӣ хабари наве ки мебиёд, чӣ телефони нав, чӣ аксессуари наве мебиёд, мо аввал дар Телеграм канал мепартоем. Так что Телеграм дуромада обуна шуда монед. Реалфон Москва, Реалфон, ина, бародари, тарзи нависаш Реалфон, ёки мисол ба штрих-кодам метавонед ки бидуроед, тамошош кунед Реалфон, ва ёки через описании ҳар як видеои мо. Мисол, ина видео партагем, видеои мо медуроена, ҳамин видео болош да як бор, мисол, ина нигоҳ кунед, ешо, ина поён да ешо, болои ҳами ешо як бор зер кунед агар, якам Телеграм канали мо мебурояд. Дастен Телеграм канал дар поёни ҳар як видео дар описании ҳастай. Ина болои ҳами Телеграм канал як бор зер мекунӣ, прямо шуморо мебарад дар Телеграм, ҳамроҳтон мекунад. Ина, всё открыто. Хоб, ина Телеграм Tecno Spark 20 Pro Plus омад, ина 18490 рубл буд, мондагӣ будем. Хоб, ина даже дар инҷа мошинкорам нархҳошон ҳаст, ҳамаш ҳаминҷа мепартоем. Ина мошинкар нархша бинед, 9990 рубл. Барои муроҷиатон ин рақамҳо муроҷиат мекунед. Так что бемалол метавонед ки обуна шавед. Ина поштаам рафт, расид. Хоб, доставкаам албатта, ина поштаҳоро уже равон кардастанд, доставкаам тавассути Почта Россия ба ҳама шаҳрҳо равон мекунем. Бемалол муроҷиат карданатон мумкин аст. Бародаре ки дар дигар шаҳрҳо қарор доред, ина поштаҳотонро мисол тайёр мекунем, равон мекунам. Бачаҳо, хеле чиқа ки дестен, инами поштаи бардорое ки уже алкай рафта расидааст. Ина акай. Шарипов Рамазон ака, почта расида, рафта получать карда метавонӣ уже. Иҷа посылка Южный Сахалин расидааст уже, мошинка расидааст, А54 раҳдай. Так, иҷа Омск раҳдай. Ини почтое, ки уже ака бародаро получать кардагиян, ин қадар почта. Ҳар як бародари мо, раҳмат ба ҳар яктаи ино, ки мисол бовар карданд, ай раҳи дур истода заказ мекунанд. Иншоалло, ба бовариашон мақсад хиёнат намекунем, иншоалло, ба дили пур равон мекунем. Ва агар ки шумоам заказ кардан хоҳед, метавонед, ки бемалол заказ кардан гиред. Магазини Реалфон ҳамавақт дар хизмати шумо ва телефонҳои нав омадагия. Ҳозир, худо хоҳад, видеои ирам муҷояка дар канал бояд бошад, метавонед будроед, тамошо кунед. Телефонҳои нава ҳамаашо обзор карда нишон додем шумода ва метавонед, ки бемалол муроҷиат кардан гиред. Ин магазин, магазини Реалфон магазин. Ина авиакассаи мо, авиакассаи Реал Авиа. Метавонед, ки ҳамин рақамода барои авиакасса, барои билет муроҷиат кардан гиред. Авиакассир ҳамавақт дар хизмати шумоай.